салом алайкум бародаро, салом алайкум ба кулли тамошобинон ва обуначиёни канали Дубай ТЖ. умедворам ки ҳама каса бародарҷонон созен, хубен. подпискаи инстаграми мо зиёд шидесанд. раҳмат ҳамаи бародароеда ки мара дастгирӣ мекунанд, подписатсия мекунанд, гапҳои хуб менависанд, видеоро поделитсия мекунанд. ҳамада ҳазор раҳмат. бародарое ки нав инстаграми мада подписатсия кардесен, бародарҷоно, шумо дар як бори дигар худам муаррифӣ кунам. номи ман Нурулло аз шаҳри Қурғон Теппа. 3 сол мешавад ки дар давлати Аморати Муттаҳида ки бисёриҳо ба номи Дубай мешиносанд кор мекунам. нашод Дубай чӣ саволое ки дошта бошед, ҳатман дар директ ё ки рақамҳои WhatsApp мара гирифта дар WhatsApp нависед. ва имрӯз рӯзи истиқлолияти Аморати Муттаҳидаи Араб аст, яъне Дубай 49-солагиша ҷашн мегирад ки хеле ки бисёриҳотон медонен ё ин ки намедонен историяи Дубая. бидроем YouTube да тамошо кунен, хитон бинен ки Дубай солҳои 60-70, солҳои 40-50 бовар ки гарини мардуми камбағал буданд, қашоқ буданд ва дар муддати 49 сол як давлате шид ки бовар ки дар ҷаҳон рақами 1 гирифтагиаи Дубай. ва имрӯз рӯзи истиқлолиятшонай 49-солагишона имрӯз ҷашн мегиранд. омадагии мо ба Дубай Мол, Бурҷ Халифа ки дар инҷа ҳам ҷашн мегиранд ва арабо дар онҷа рақсу бозӣ доранд. ҳама каса то ахири видео тамошо мекунем. ва чӣ гуфтанем ва бародарое ки нав дар инстаграм ма подписатсия кардесен, YouTube да бидроен Дубай ТЖ нависен, канал ма мебурояд, ҳатман подписатсия кунед, саволотона дар директ нависен. бошен саломат. бля, дад ҳаво одам бисёрае ки на бародаро чугунаи хитон мебинен, қадар одам бисёрае, гарани инсон бисёрае, одамо бисёранд. инҷа ҳамози рақсу бозишонам боз сар мекунанд, боз ҳам девонагариёшона сар мекунанд. ва соли навам аз инам боз зиёдтар, аз инам бо ба гуфти хушон зеботар ният доранд ки ҷашн бигиранд. ба хотири ҳам соли 2021 мешавад ва
49 سالگی دبی. خلق گرینی بسیار. मेरा किसी सिविल मोबाइल दूंगा नहीं है मैंने आप hazır. Side एक मिनट के ऊपर हो गए برادرجان کم ترک نشد دبی چخشر کنیم که دبی چگونه دولت بود، این چگونه آباد شد، چگونه در این مدت 49 سال یک دولت شد که باور کن در جهان نمبر 1 گرفتگی رقم 1 گرفتگی. دبی اصلا این یک شهر است. نام دولت امارات متحده عرب برادرجان که سالهای پیش همین امارات متحده عرب یعنی همین دبی نام دولت نداشت. نام شهرها بودن ابودابی، دبی، شارجه، راس الخیمه دیگه و دیگه شهرش
номошон бидан. 7 та шаҳр ҷойгир шуда дар дохили ҳамин давлат. Солҳои пеш 7 та президент буд, яъне 7 та халифа буд, ки ино танҳо ҳамун раисҳои шаҳр будану, лекин давлатшон ном надошт. Ва як марди араб ки бо ном Шайх Зайд, номаш Шайх Зайд мебошад, ки айни ҳол вай аз дунё гузаштагӣ аст. Ана ҳамун мард санги сиёҳу тиллову нефту ҳамин гуна чизоро пайдо мекунад ва ҳамин 7 та шаҳра раисаша ҷамъ мекунад. мегӯяд ки хай маслиҳат мекунанд, биём ахса якҷоя шем, давлатмона бигирем, обод кунем, давлатмона тинч кунем. 7 та раисҳои шаҳр розӣ мешаванд ва бо ҳамин Шайх Зайд якҷоя шуда давлати худшона обод мекунанд. 7 нафар давлата мегиранд, обод мекунанд. ина то ҳоле ки не то ҳоле ҳам ҳаст, обод кардашанд. ҳар лаҳза, ҳар соат, ҳар рӯз Дубай ҳаракат ба пеш кардашааст. дар муддати 49 сол бовар кунед, гарани зиёд обод кардагиам ва нашуд бо ин темаи аввал чӣ хел буд, ҳозир чӣ хел аст, нашуд ин чизам чақчақ мекунем бародарҷоно. дар ҷа консерт гузарондасам, ба хотири ватаншон суруд хондасам. короче ин ҳамин Шайх Зайд, ин ҳамин одам аст. ан ҳамин сабаб шудагия ки Дубай қадар обод шудагия. аввалиш хай тақдири насибай ва дуюмиш ки ан ҳамин инсон сабаб шуда буд. бародаро ин тарафда ки консерт рафта садаст, у тарафда диромадан боз плат меяд, билет бояд бигирӣ. ҳозир гуфтум будурам намондан, короче гуфтам билет хатияд. ҳозир куҷа камтар гаждат кунем ку салют палют мекафонан сёмкашон кунем ку бо далши чико мекунан ё дар истиқлолиятшон. ва баҳо битен ку истиқлолията дар ватани худ мо соз ҷашн мегирам ё ки дар Дубай. гап нест, комментария дар нависен ку.
короче бародаро ё ба ҳазиран хонда ва рақс кардесан ягон мақсад ҷани Тоҷикистон ҷашн намегирифта. Тоҷикистон мо бу беҳад хуба. Чӣ гуфтанем ҳозир мерем хона бурам бародаро ки аки соатам вақти хонаравӣ шид. Метро қатӣ мерам, метро бо махкам накна ки ҳамҷа бимонам буд. раҳмати калон ҳамада бародаро ҳозир бур раҳруда гарени одам бисёра ку тарафора ҳастем какнем бу чӣ гап ба бошен саломат ҳама каса яҷа ҳама сурат гирифтасаст. иҷа барномаи телевизионӣ сиёнка кардесан. иштиқлолият чунайн ама хе ҷашн мегирифта абдианда соли наване ки бо беҳад беспашатка баъд ҷашн мегиран барои ки соли нава дидагием ки ё чӣ хе гузарондагиам ям барои хичон ама арабои хичон қади байт хондаисан рақсу бозӣ дорам ба ҳазир ма рафтам хона